салому алайкум дӯстон, имрӯзан видео дар бораи нархномаи ҳамаи телефонҳо мешавад ки телефонҳоро аз телефонҳои арзон сар карда то 15 Pro Max нархҳоша шумода гап мезанам. Адреси мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зелёний ва магазини Realfon. Видеоро то охир тамошо мекунем, лайк мемонем, подписатсия мекунем, то ки видео аз ютубтон гум нашавад. Рафтем. магазини Realfon дохил мешавем. Дар ҷа мора авиакассаи Real Avia пешвоз мегирад ки агар ба шумо билет дар кор боша, мана рақамҳо дар борои экран метавонед ки занг занед. +7 925 371 0388 ва ҳамин рақамҳо 0333. ва дар ҷа боша телефонҳо омадаганд. телефонҳои Samsung A06, яъне моделҳои Samsung A06 телефон нархошон сар мешава ай 10990 рубл дар магазини Realfon. вобаста ай памяти нархаш, памяти ценаш пасту баланд мешава. ва телефони навбати телефони Samsung Galaxy M15 ки ай ҷати батарейкаш хубай, яъне батарейкаш 6000 мАч телефона нархаш дар магазини Realfon 14990 рубл. телефони навбати телефони Samsung A16 ки телефон ай памяти 4/128 сар мешава ва памяти 8/256 6/128 мешава ки нархи телефон ай 14990 рубл сар мешава то 18990 рубл. моделҳои Samsung A25, ман A25 бинед чӣ хел дизайн дора. ин телефон памяти 6/128 ва 8/256 мешава ки нархошон ай 19500 рубл ва 22900 рубл сар мешаванд. моделҳое ки дохили об кор мекардаги телефони Samsung Galaxy A35 ва телефони Samsung Galaxy A55 ки телефонҳо нархи A35 ай 23500 рубл, нархи A55 боша ай 28000 рубл дар магазини Realfon сар мешаванд ки дизайни A55 бинед кати 35 дуруни об дар бемалол кор мекунанд. корпуси A55 металлический, пушти шиша ва A35 боша понуси пластик мешавад. ва мегзарем ба моделҳои Redmi Note 14 Pro ва телефони Redmi Note 14 Pro Plus. телефонҳое ки дизайнашон аввалной гаштаган экранашон ва бинед ки мисол телефон чӣ хел дизайн дора. ин телефон боша экранаш 120 Гц кор карда. телефон барои такси, барои навигатор, барои бозӣ, яъне процесси игравой дар кор боша, ман телефонш бо тавсия метиҳам. нархи телефон дар магазини Realfon 23500 рубл сар мешава, яъне оперативкаи 12 ба 512 шон мешава. телефони Redmi Note 14 обичный, мана Redmi Note 14 обичный свети кабуд ва свети сабзу, свети сиёш мешава ки нархи телефон дар магазини Realfon ай 15500 рубл сар мешава. тарзи кор кардани телефона ба шумо нишон метиҳам. хитом бинед ки телефон чӣ хел плавн экран кор мекунад, дигар ягон ҷои таърифаш нест. ва телефонҳои Redmi Note 13 ки ай моделҳои пешина омадаганд, нархи телефонҳо 14990 рубл. телефони Redmi 14C ки телефони буҷени байни моделҳои Redmi дай. ин телефон дизайнаш бинед чӣ хел дизайн дорад, нархаш ай 9990 рубл сар мешавад. телефони Poco X6 Pro, телефони легендарный, свети сиёҳ ва свети грей, яъне свети сериш мешавад ки телефона уже бачаҳое ки дидесанд чон медонанд ки телефон барои чие. телефон процесс игравое барои мақсад футбол бозӣ кардан 100% телефон хизмат мерасонад. ва телефони Poco S75 ки дизайнаш ба 14C монанда, ягон фарқият аз 14C надора. нархш боша 10500 рубл мешавад. ва мегзарем ба телефонҳои буҷетни. телефони Samsung A06 ва телефони Redmi A3. телефони Redmi A3 чӣ хел дизайнша? ин телефон экранаш 90 Гц кор мекунад ва телефони арзон дар байни моделҳои Redmi мешава ки нархаш 7500 ва 6990 рубл мешава. телефони нави Note 60X ки телефони давна баромадаги. телефон плавн экран кор мекунад ва нархаш боша 7990 рубл мешава. Samsung A06 боша памяти 4/128 11990 рубл. ва мегзарем ба дигар столи телефонҳо. дар ҷа моделҳои Hot 50i ба 9990 рубл. телефонҳои Smart N, ин телефон 9990 рубл. дизайнаш бинед чӣ хел дизайн дорад. телефонҳои дар ҷа омадаги Camon C8/156,
дизайни телефонро бинед чӣ хел дизайн дора ва тарзи коркунашро ба шумо нишон медиҳам. Худтон бинед ки телефон чӣ хел плавни экран кор мекунад. Мана принят мекунем, начат мекунем, телефон нав активатсия шидагай. Ба ҳамин хотир иҷа разрешит мепурсад. Мана телефонро бинед чӣ хел кор мекунад. Нархаш 17990 рубл. Tecno Spark C Pro. И телефонам телефони навай моделҳои Spark почти последнишай. Tecno Spark C Pro 14990 рубл. Tecno Spark C-C, Tecno Go 1 7500 рубл. Телефони Go 1 бинед чӣ хел дизайн дора. 7500 рубл. Ва моделҳои дига бошанд, моделҳои 20 Pro ва моделҳои M15 Pro Max. И 20 Proш боша ба моделҳои Tecno 20 Pro монанда ранги iPhone монанд ва дигари телефон боша телефони M15 Pro Max ки и телефон полностью ба iPhone 15 Pro Max монанда. Мана чихори 15 Pro Max даги мина 100% туғри мегира. Нархаш 7500 рубл. кӯтоҳи гап, ҳамаи моделҳо дар магазини Real Phone мешаванд. Метавонед ки занг занед рақамҳо дар болои экран ва телеграм канале ки дар болои экран мебинед. И телеграм каналда метавонед ки ба ҳазур мисол саросима нашида ай дига намуди памяти телефонҳо бохабар шавед. Рақамҳо дар болои экран метавонед ки заказ кунед. Доставка ба ҳама областҳои Россия ва Тоҷикистон дорем. Бо шумо буд магазини Real Phone.